ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ситораи нави UFC ҷангвари вазни миёна Шарапуддин Магомедов оиди баромади Ислам Махачев ба вазни онҳо фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои буледро гӯш мекунем. вазни сабук дилгиркунанда шуд ва Ислам ба вазни миёна баромадан мехоҳад. вақте дид ки вазни миёна дар хайп аст, ма тарафдорам ки ӯ ба вазни мо барояд, чунки хайп боз ҳам зиёдтар мешавад вақте ки вазни сабук ва вазни миёна якҷо мешаванд. ин кори ғайриоддие мешавад ки ба одамон чунин корҳо писанд аст. агар ки Ислам дар вазни мо чемпион шавад, ӯ камарбандро озод карда метавонад, то ин ки ма барои камарбанд бо ягон каси дигар ҷангум, гуфтааст Булед. ва дӯстон бояд гуфт ки Шара Буледро аллакай рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ муҳориба зидди ҷангвари дурахшон Майкл Пейҷ интизор аст ва ӯ оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт: ҳозир ман ният дорам ки мухлисонро бо муҳорибаҳои дурахшони худ шод гардонам. фикр мекунам ки пеш аз муҳорибаи унвонӣ ма бояд ки 2-3 муҳорибаи дигар гузаронам. ман шитобидан намехоҳам. медонам ки худро боз ҳам хубтар нишон дода метавонам. унвон чизе ҳаст ки дар гирди ӯ гапу овозаҳо ва хайпи калон аст ва ман аз ин чиз каме дар хавотирам, чунки баъди унвонро соҳиб шудан мотиватсияи ту нест шуда метавонад, гуфтааст Булед. ва дӯстон фаромӯш намекунем ки дар ин вазн боз Ҳамзат Чимаев, Насруддин Имамов ва Бон Никал баромад мекунанд ва ҳамаи онҳо барои камарбанд наздик шуда истодаанд. ба фикри шумо дӯстон, кадоме аз ин 4 нафар якум шуда чемпион шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. довталаб барои камарбанди вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев гуфт ки суханҳои чемпион дурӯғ аст. ӯ муҳориба зидди Магомедро талаб накардааст, балки UFC ӯро маҷбур карданд. ҳамаи ин суханҳои ӯ дурӯғ аст. як моҳ пеш ӯ гуфт ки бо дигар рақиб меҷангад, лекин роҳбарони UFC ба ӯ гуфтанд ки бо ман меҷангад ва акнун ӯ эълон карда истодааст ки ин интихоби ӯ буд ва ӯ зидди ман рӯзи 8 март ҷангидан хост. алекс, дурӯғ нагӯ, ту зидди ман муҳориба талаб накардӣ, туро маҷбур карданд, тамом. ман дили туро мехӯрам, навиштааст Анкалаев. ва дӯстон бояд гуфт ки чанд рӯз пеш чемпион Алекс Перейра эълон карда гуфт ки худи ӯ муҳориба зидди Магомед Анкалаевро талаб кард ва акнун чӣ гуне ки мебинем Магомед мегӯяд ки чемпион дурӯғ гуфта истодааст. но гуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чемпиони пешини вазни ним сабук UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва Каан Офли прогнози худро дод. биёед суханҳои Волкро гӯш мекунем. ма Каан Офлиро мешиносам ва дар Австралия бо ӯ каме тамрин карда будем вақте ки ӯ баъди шоу The Ultimate Fighter баргашт. акнун ӯ лагери тамринии хуб бо ҷангварони сахт гузаронид. барои ҳамин ма Каан Офлиро ғолиб мебинам. ӯ барои ғолиб шудан шанси калон дорад. ӯ ҷангвари ҳаматарафа сахт аст ва ман фикр мекунам ки ӯ дар ҳама мавқеъ ғолиб шуда метавонад. албатта аён аст ки рақиби ӯ сахт аст. ман каме муҳорибаҳои ӯро тамошо кардам, лекин фикр мекунам ки Каан Офли ӯро шикаст дода метавонад, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Муҳаммад Наимов ва Каан Офли аллакай рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ мегузарад. дӯстон, шумо дар ин прогнози Александр Волкановский чӣ фикр доред? фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.